Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. салом тамошобинон ва дӯстдорони футбол. нашри навбатии барномаи футболро пешниҳоди шумо мекунем. равзанаи трансфери ба стадияи маҳкамшавӣ наздик шидаста боша ҳам топ клубҳои аврупо то ҳол айпаи харидорианд. неки бо ҳастанд клубҳое ки имсолашда нуқтара монданд. яке аз онҳо баварияи мюнхен баъди ба аренда гирифтани Каутиньо эълон кард ки дигар касера харидорӣ намекунад, яъне Зане ҳамин равзанаи трансферӣ ба дастаи Бавария ҳамроҳ намешавад. главный тренери Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сулшер тасдиқ кард ки Алексис Санчес шояд дастара тарк кунад. хотиррасон мекунем ки айни ҳол ба хизматҳои бозингари мазкур Интер бисёр интерес дорад. Интер ки дар равзанаи трансферии равон ай Манчестер Юнайтед Лукакуро харидорӣ карда буд, шояд дар связка бо Лукаку Санчеса мебинад. дигар клуби хоҳиши харидорӣ кардани Санчес и рости гап ким кадом клуб ай чемпионати Мексика мебошад. ба ҳар ҳол куҷое нарава Санчес ба ӯ бурдборӣ орзумандем, барое ки ҳамаи мо медонем ки ӯ чӣ хали бозингар аст. мутаассифона бозии ӯ дар Манчестер Юнайтед нарафт. мошинҳои кушоду замонавӣ ки дорои вайфай мебошанд, барои гузаштан аз сарҳад ба шумо хизмат мекунанд. мошинҳо ҳар рӯза дар хизмати шумо мебошанд. телефонҳо дар рӯи экран. локомотиви Москва барои ба даст овардани Франк Рибери бисёр кӯшиш кардааст. Рибери ҳам дар навбати худ гузариши худша ба Локомотив отрицат намекунад, вале дар талаботош хонаи шахсӣ, шафёри шахсӣ ва тарҷумони шахсиро талаб кардааст ки камтар переговорҳои вораман кард. вале умедворем ки гузариши ӯ рӯзҳои наздик амалӣ мешавад ва мухлисои Локомотив озод нафас мекашанд. ПСЖ айматали тоҷикӣ истифода бурда ба клубҳои хоҳиши харидорӣ кардани Неймар бозӣ дорад, яъне сари зулфи Реал Барселона нашид, сари зулфи Ювентус. вале ягон гранди аврупоӣ Неймарро ба суми нах харидорӣ кардан намехоҳад. Ювентус дар навбати худ ба ПСЖ Дибаларо ва плюс 80 миллион евро пешниҳод дорад. айрӯи хабарҳои сомонавӣ рӯзҳои наздик ахир Неймар ягон ҷо мегзарад. мустафи ҳимоятгари марказии Арсенал рӯзҳои наздик шояд ба Рома тариқи аренда гузариш кунад. дар шартнома ҳамчунин пункти ҳуқуқи харидории бозингар баъди як сол ҳам ҳастад ки нархи гузариши бозингари 27-солаи олмонӣ дар шартнома 25 миллион евроро ба қайд гирифта мешавад. ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. то барномаҳои навбатӣ барои мо дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед. хайр бачаҳо, то барномаҳои навбатӣ. барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавона спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик.